ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст бардо Toyota Camry аст ки соли бароишаш 2014 сола ки европейска судишвориш бензини холия. объем мотораш 2.5 литр аст. коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 дискаҳои нав, 4 баллонои пачка, кондитсионер, электропакет, мултилур, яъне ки салон тоза, монитор, ҳамаш кор мекунад. мошин фули фула мега, яъне ки полни фула, ҳама чизои лозимӣ дорад. запаскамаш заводской ай худаша мега дар дуруни шаҳр гаштагаи мошин дар Душанбе аст. нархаш 177 000 сомония ки бозам савдо мекунем мега дар назди капоти мошин мега. фақат одамони харидор. мошин мега ягон дард, ягон камбудӣ надорад ки сайзтани беҳтарин сайзтани нав мега. соҳибшон қариб ки дасти як одам нагаштага бардон. кадоми шумо гада ҳамин хеле мошин дар кор бошад, рақамошон дар поини видео ҳастанд. метавонед ки бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гирем. марамат. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, хоҳед реклама кардан, дар номерои имо ба сар партнери мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Opel Astra J аст ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1998 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 баллонои средни, салон хай нормалния, магнитофон ҳамаш кор мекунад. родной краскам хел сауза. мошин дигар маълумотш баъд телефон катӣ. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ қарор дорад. нархаш 33 000 сомония ки дар назди капоти мошин мега боз савдо мекунем мега. мошин соза мега соҳибшон хай дар сумуш арзанда бардор. худтон чӣ хеле дидистен. кадомтон агар ҳамин хеле мошин лозим бошад, дар рақамошон мондага дар поини видео метавонед маълумотҳои 100% пурраша аз соҳиби ҳамин Opel Astra J гирем. марамат. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайктон намонед ва видеонавори моро силкаша дар имо ба васаттон позиция кунед. чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта пешкашон мекунем дар видеои оянда. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Mercedes-Benz C-класс ки CHK соли бароишаш 1995 сола. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 8 литр аст. коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега 4 электропакета, 4 диска, салон тоза мега, магнитофони худаш кор мекунад мега. мошин мега хай 100% нашод хадраво, яъне ки ҳуҷҷат ягон маълумот гуфтагӣ нестанд соҳибшон. хай кадомтон агар мехарем бо аз худашон мегирем маълумоти пурраша. ҳар як кадоми мошине ки мо мондасем маълумотша бояд боги айхшон анихада гирем. мошини айни ҳол буда дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. дар шаҳри хуҷанди босои нархаш 28 000 сомония ки бо ҳамира мега савдо мекунем ки на сечкаи арзона бардоро. марамат. ай дастатен метавонед дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Daewoo Leganzi аст ки соли бароишаш 1997 сола. судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объеми мотораш 8 литр аст. коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега фақат ами лакш мега сухтага мега фақат як краскаш мекунӣ, як лакш мекунӣ, дигар ҳамаҷош 100% мега. 4 диска, 4 баллонои 60%, электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мега. фақат лакш мега сухтага ҳамеша алиш мекунӣ. мошин дар шаҳри Ватан нархаш 11 000 сомония ки камтар дига арзон мекунем мега. бисёр не камтар дига арзон мешавад дар назди капоти мошин бардорон. ба кадоми шумо гарам хе Daewoo Leganzi дар кора, марамат, метавонед дар ҳамин рақамошо занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гирен. марамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон бояд тайга аст Opel Astra J аст ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1998 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объеми мотораш 6 литри простой мега соҳибшон. коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. 4
балонош миёна мегӯяд, яъне ки сознаю миёна мегӯяд соҳибшон. хоб дискаҳои худаш магнитофон, люк дорад, кор мекунад, электропакет, раднои краска ҳам хел сафеда хай бо маълумоти аниқ шахтон мегирем. мошин дар шаҳри Турсунзода, яъне ки регарда, нархаш 30,000 сомон, яъне ки бо дар назди капот мега камтар дига муомила мекунем мега. баъдон мошинчаи арзон, бисёри баъд арзон намешавад, камтар мега срочна сумдара кунад. ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмон набошад, ягон маълумотш агар камбудӣ бошад, дар рақаму поёмдаш занг занем, бештар маълумотш аз худашон гирен. фақат лайкота намонем. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатии сабадрон ваз 2101 молодёжи наста, ки соли бароишаш 1981 солае. судишвариш бензини холия мега соҳибашон, объём мотораш 1 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, мега салонш тоза, мега балонош яъне ки 60% средняя миёна дар ҳолати корияи магнитофон, салон тоза, электрония мега ҷоиша намедонам. дӯстони азиз, мошин 100% мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе аст, нархаш 13000 сомон, яъне ки бо муомила мекунем мега. дар назди мошини кадоме ки мехоҳад раднои краска ҳам хел сафеда мега. мошинча молодёжния хай диска писка ҳамаш задаги ҳаста. дӯстон кадомето мехарен срочна мега бо муомила ҳам дорад. маромад рақамошон дар поёни видео мондага, метавонед фақат занг занем, бештар маълумотша якбора гирем ва савдо карда харем. мошини фурӯшии навбатии сабадрон Mercedes-Benz C-класса, ки свети сафедаш сечка, соли бароишаш 1995 солае. судишвориш мега соҳибшон дизела мега, объём моторш 1.7 литра мега соҳибшон. ҳамихел маълумот пешниҳод карда гастам. мошини коробка механикаст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ки коробкашам 100% аст, сазитяниш хуб, раднои краска, ходовой, диска писка, магнитофон ҳамаш 100%, яъне ки нашод ҳуҷҷат чизе ягон маълумот додагӣ нестад, аз худашон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе аст, нархаш 50000 сомон, яъне ки бо яъне ки савдо мекунем мега. фақат одамони харидода савдо дорад мега. вариантҳои алиши нагуфтиям бадрон, хай бо кадометон мехарен, яъне ки дизел буда, объём моторш 1.7 литра мега соҳибшон. рақамошон дар поёни видео маромад занг занед, дига маълумотша гирен. агар ки шумо хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем фурӯш намонад, дар номери имо васаб роя кунен, фурӯш да мемонем. мошини фурӯшии навбатии сабадрон Toyota Mark II аст, ки соли бароишаш 1999 сол аст. судишвориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объём моторш 2 литр аст, коробкаш автомат аст. мошин мега ҳуҷҷатош буд шудага мега 4 та диска, 4 та балонои 60%, электропакет, салон тоза, магнитофон, яъне ки мошин мега 100% хай бо маълумоти аниқша аз соҳиби мошини худтон мегирем. мошин дар шаҳри Бохтара дар ноҳияи Вахш, нархаш 22000 сомон, яъне ки савдош мега дар назди капоти мошин. кадометон мехарен, хай срочна занг занем, бештар маълумотша аз соҳиби мошин гирем. маромад нархаш 22000 сомонӣ, дига маълумотша пурра карда аз соҳиби мошин гирен. агар ки дӯстони азиз ба шумо чӣ мошине ки лозим бошад, кадом сол, кадом мошин аз кадом шаҳр ноҳия, албатта ки нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат лайкота намонед ва видеонавори моро дар имо васабтон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатии сабадрон Opel Astra F аст, ки дар кузофи хечебек, соли бароишаш 1995 сол аст. хоб судишвориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механик аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонои 60%, 4 та калпакои худош, яъне ки люк ҳам дорад, салон тоза, магнитофон, чихол, раднои краска ҳам хеле сафеда мега. мошин дар ҳолати кори аст, хачебеки молодёжни. мошин дар территорияи Душанбе аст, нархаш 21000 сомон, яъне ки кадоме ки мехарам мега бияд айпеш мега савдо мекунем, ба телефон савдо намешавад. аз шумо хоҳиш карда, агар ки дӯстон азиз беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор бияд аз пеш ва савдо мекунем. рақамошон дар поёни видео аст барои одамони харидор. маромад маълумотҳои 100% пурра аз худашон. мошини фурӯшии навбатии сабадрон Opel Vectra B аст, ки Opel дути соли бароишаш 1997 сол аст. хоб судишвориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литра мега соҳибшон. коробкаш механик аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 60%, салон тоза, чихол, магнитофон, яъне ки ҳамаш 100% мега. мошин дар ҳолати кория нашод ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нестанд, аз худашон мегирем. мошин дар Душанбе аст, нархаш 21000 сомон, яъне ки бо савдо ва муомила мега. дар назди капоти мошин мега срочна
сум дар кор мекунад. тоқа вариантҳои сум алиши гуфтагӣ нест бардорам. аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор занг зананд ки бисёрош аймо хафо мешаванд ки бисёри баъд занг мезанам гуфта барои ҳамин хайхтон бо фаҳм мебардорам рақамошон дар поини видео фақат одамони харидор. аз шумо хоҳиш мекунам ки фақат лайкотон монед ва видеонавори моро дар имо васату политсия кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозиме нависед, албатта пешкаштон мекунем дар видеои оянда. мошини фурӯши навбатия сайбардорам Daewoo Nexia ҳастад ки соли барои шуш 1994 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 6 литри простой, коробкааш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллонои 60% мега соҳиб шуд, яъне ки миёна 4 дискаҳои худаш, радной краска, магнитофон, салон тоза дар ҳолати кори мега соҳиб шуд, срочно фурӯхта мешавад. мошин дар тарафҳои душанбе нархаш 12000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. яъне бардорӣ ки хали Nexia суроғ кардем, на Nexia агар ки кадом варианташон ба шумо мувофиқ боша, метавонед ки бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. марамат занг занед. мошини фурӯши навбатия сайбардорам Mercedes-Benz C-класс сечка свети сафедаш соли барои шуш 1998 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ ҳардош кор мекунад. объём мотораш 8 литри простой, коробкаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 баллонои 80 4 диска, электропакет, салон тоза, радной краска сафед, чихол ҳамаш кор мекунад. мошин 100% мега тоза. мошин дар ноҳияи Конибодо май нархаш 50000 сомония ки бо дар назди мошина мега савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон, яъне ки ҳамаш 100% дӯстон хай бо худтон бинем. рақамошон дар поини видео ҳастанд, метавонед ки бештар маълумот барояша аз соҳиби ҳамин мошин гирен. шумо агар мошинои майда, калон, мошини боркаша чӣ хеле ки набоша барои реклама кардан ё ки хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш дорем, метавонед маълумотро қатъи сураттош дар номери имо васаб рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд ки 12 мошине ки доштем ба мо равон кардам ва пешкаш шумо кардем бардорам. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.